ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони канали Шодали Хуросонӣ. Инак барои човандозо як аспи бузӣ пешниҳод мекунем. Тамошо кунед дӯстони азиз. Қаду бастуш хеле хубай, тозак. Яд аспи хуб аст иншоаллоҳ. Саломатишон ҳама тарафа хубай кафолат метавем мега соҳибуш. Аспи бузияй дӯстони азиз. Асп 6 соларо буд мекуна, 7 солагида медроя нами моҳи апрелда 7 солагида медроя. дӯстони азиз, номерои соҳиби аспа мегум 988 34 32 51. дар ин номеро ватсап ҳастай. занг бизанеча маълумоти бештара аз худи соҳиби асп гирен дӯстони азиз. боқӣ дар амони худо бошен дӯстони азиз. агар шумоам моли фурӯшӣ ё аспи фурӯшӣ ё чизе ки набоша дошта бошен, дар канали мо муроҷиат кунед. иншоаллоҳ дар муддати кӯтоҳ наворо мекунем, пешкаши бинандагон мекунем. иншоаллоҳ ба савдо мерава. дӯстони азиз, тамошо кунед. асп беҳад аспи хуб астай. аспи ҳушёрак нигоҳ мегири, фақат буза якум ҷо мераи иншоаллоҳ. хайр дӯстони азиз, боқӣ дар амони худо бошен то наворҳои оянда. худо нигаҳбон.